ҳамасола дар ҷаҳон аз санаи 1 то 7 август ҳафтаи дастгирии ғизодиҳӣ бо шири модар гузаронида мешавад. Дар ҷумҳурияи Тоҷикистон бошад ин чорабинӣ аз соли 2001 ба ҳукми анъана даромада ҳамчун даҳаи кӯмак ва дастгирии ғизодиҳӣ бо шири модар доир мегардад ва он аз санаи 1 то 10 август ба роҳ монда мешавад. Бино ба итлои духтури таваллудхонаи вилоятӣ Матлуба Қосимова Синамаконӣ, яке аз роҳҳои беҳтарини ғизодиҳии навзодон буда барои инкишофи рӯҳӣ ва ҷисмонии тифл мувофиқат мекунад ва он боиси устувор гардидани меҳру муҳаббат байни модару кӯдак мегардад. шири модар аввалин ғизоест ки кӯдак онро истеъмол мекунад. Аз ин сабаб баъди таваллуд вақте ки мо усули пӯст ба пӯст мегузаронем, баъди 30 дақиқа аллакай дар кӯдак рефлексҳои маккиш ва фурӯъ додан пайдо мешавад. Аз ин сабаб ҳангоми баъди таваллуд баъди 30 дақиқа якумин бор кӯдак шири модарро истеъмол мекунад. Ба итлои мутахассисони соҳаи тандурустӣ мушкилоте ки дар аксар ҳолат ба миён меояд, ин риоя накардани тарзи дурусти синамаконӣ байни модарони ҷавон аст. Аз ин хотир аз давраи ҳомиладорӣ ва баъди таваллуд низ ҳамшираҳои шафқат афзалиятҳои шири модарро ба занҳо мефаҳмонанд. Ҳатто дар ҳамаи шӯъбаҳои таваллудхонаи вилоятӣ тариқи ролик низ наворҳо пешкаши ин бонувон карда мешавад. шири модар ҳамчун ғизои табиӣ афзалиятҳои хоси худро дорад. дар ҷои аввал шири модар ин ғизо мебошад барои афзоиши кӯдак. дуюм, шири модар барои ҳар як кӯдак ин системи иммунитети ҳар як кӯдакро баланд мебардорад. чунки шири модар аз микроэлементҳо, равған, сафеда бой мебошад ва он иммуноглобулинҳое ки дар шири модар мавҷуд мебошанд дар омехтаҳои сунъӣ онҳо нестанд. барои ҳамин яке аз баланд бардоштани роҳи иммунитети ҳар як кӯдак ин шири модар аст. ба ғайр аз он шири модар ҳамавақт ҳарорати шири модар дар ҳавои хунук, дар ҳавои гармо он ҳароратест ки организми кӯдак талабот менамояд. Сабабҳои камшавии шири модару мутахассисон ин синамакониро дер оғоз карданд. Шабона намаконидани тифл, тарзи нодуруст ба пистон гузоштани кӯдак, нуқсои модарзодӣ ва бемории тифл арзёбӣ мекунанд. Ҳамчунин омили дигари муваққатан қатъ шудани шири модар ин дар ҳолати асабоният қарор доштани зан баён гардид. Гуфта шуд ки ғизои иловагии тифл танҳо баъд аз 6 моҳагӣ оғоз меёбад ва он бо тавсияи табибон сурат мегирад. новобаста амин бисёри аз занҳое ҳастанд ки аз шири модарро додан намехоҳанд ки ба ғизои сунъӣ мегузаранд. албатта ғизои сунъӣ аз тарафи табибон фақат тавсия дода мешавад. он ҳолатҳое ки кӯдак бояд ғизои сунъӣ гирад аз тарафи табибон тавсия дода мешавад. дигар вақт ба ғизои сунъӣ хатарҳои худро дорад. яке ҳолатҳои дарунравӣ, ҳолатҳое ки вазна гирифтани кӯдак, ҳолатҳое мебошад ки аз бо воситаи ғизоҳои сунъӣ сироятёбӣ ба тарафи ба кӯдак ба амал омаданаш мумкин аст ки ин ҳамаи онҳо хатарҳо оиди афзоиши ҳар як навзод кӯдак мебошад. Дар таваллудхонаи вилоятӣ давоми 6 моҳи аввали соли равон наздик 2800 нафар тифл ба дунё омаданд ки аз ин шумора беш аз 1500 нафарашонро писарчаҳо ташкил медиҳанд. ҳамчунин дар ин давра тавлиди 105 дугоник ва 2 сегоник ба қайд гирифта шудааст. Муниса Атаева, Равшан Тоҳиров, Азия.